ассалому алайкум бачаҳо, чай ҷун созаи хубест, саломатиятро ту созаи хубай. Бародарои ҷуни ман ки боше, подписатсия я таи лайка биҷиқе ва дастгирии шумо ҳамия барои канали мо. Ва гуфтанем бародарои ҷуни ман ки имрӯз 28 июн соат 6:46 ба вақти Москва саҳар ва 8:46 ба вақти Тоҷикистон саҳар. Бародарои ҷуни ман, подписатсия ва лайка фаромӯш накунед ва ҳамун программае ки ман ҳар вақт шумода нишон медодам Конвер плюс. шумо фикрҳои худро фақат дар комментария бинависед, дуруст будан ё нодуруст будани ҳамин программаро. Ва бародарои ҷуни ман, курса чиқале ки ина диден, 1000 рубл 199, доллар бошад 18.82, евро бошад 17.81 ва бародарои ҷуни ман ки бошед, курси узбекӣ бошад сум 23898 суми узбекӣ. ва бародарои ҷуни ман, боқӣ сарбаланду обод бошен ва як курси Тоҷикистон, ҳақиқат курси банкҳои Тоҷикистон, бонки миллии Тоҷикистон, бонки Эсхата, Алифбонк, Спитаминбонк, Кастромербонк, Коммерсбонк ва Орионбонк ва Душанбе Сити ҳамааш бародарои ҷуни ман 1000 рубл 177 сомон аст. ва боз як бор дига мегӯям ки подписатсия ва лайка фаромӯш накунед. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.